салом алейкум дӯстони азиз, созаи назаи саломати хубай боз ҳам мувофиқи хоҳиши шумо анамхе паплинои тоза турецкира набор гирифтем. Марҳамат, ин авзи ҳамаша аз рулон буроварда шумода якта ба якта нишон метем кадом цвете дар корай. Ина турецки тоза белмандо. Ина духтаро хушруги ира бинен то охири навора тамошо кунем. Ман имрӯз шумода туркии 190 сомон то 210 сомонра нишон метем. Ина ин модело 250 будан 210 сомон шидагиянд. Марҳамат, билмандои тоза як либосаш 210 сомон. Донанда касе ки опт мегира бо арзон мекишава. Ина бинен чанд расветка дора. Аз инай мана ин расветкаяй 210 сомон. Бо кадомай 210 сомон? Ина ин расветкаяй духтаро кадомеш дар кор мешава. Шумо фақат скриншот карда партоен, мо шумода доставка мекунем. Точка надорем, фақат доставка кати кор мекунем. И цвеча нишон додум. Бо ягонтаи дигаам мана ё 210 сомон будан духтаро. Ана ё шандай, ина ин ишам бинен гили хушрӯай. Ина ин моделиш бошад 200 сомон ашай духтарако. Марҳамат. Ҳозир ман ҳамаша нархоша гуфтаистам. Ишам 200 сомон. Мана ин моделиш, ана ин моделиш 200 сомона. Қа хушрӯан ино, ҳам қа гулошон фасонай духтаро. Баъд ана ин модел ҳаста. Ин модел чанд сомон? Ям 200. Ино 5 метрш як либос мешавад. Ана ҳамаи ҳамино 5 метрш як либос мешавад. Ана тамошобино ина ёш бошад 200 сомон. Чӣ тавре гуфтум, ҳозир 190 сомонашам дар рафти навор шумода ман нишон метиҳам. Бо метавонем ки интихоб кунен. Бинен қа хушрӯай, ҳамаш гулош фасонай нигоҳ кунен охи. Беҳтарин гулояй. Ина бо як гули хушрӯви дига и 190 сомон. Мана тоза турецки. Аҷоибот фасон гулмайдаҳак. Духтаро иша бинен иқа хушрӯвай. Заминиш сабзакай, ази чандта рангай. И 190 сомон. Марҳамат, як либосаш 5 метр мешава. Барои ино майдаян. Ина марҳамат, беҳтарин туҳфа ба наздики идояй. Марҳамат, барои модаротон метавонен ки дархост кунен. Ин амудаш 210 сомон. Ана ин моделиш боша 210 сомон. Ҳозир ай и гил духтарако ма дигар расветкашам нишон метиҳам то на. Мана ай гил бо чиз расветка буд? Ба фикрам дидам кадом расветкаям. Ин аз духтаро нишон метиҳам. Тамошо када интихоб кунен якта ба якта. И 210 сомон. Мана и 210 сомона. Ина и рангша бинен и 210 сомона. Ино белмандои ғавси хушрӯ. Марҳамат, турецки тоза. Медонен ки паплинои туркӣ ҳичи намешаванд. Шушта духтарако мепӯшен. Ина беҳтарин туҳфа. Ана михе паплини тоза турецки. Ана бо як гил овардестиян гили фасон барои модаро. Беҳтарин пешниҳодай. И чанд сомашай? Ана ин моделиш 190 сомон. Қаламфур нусха диден? Ина касое ки қаламфур нусха меган духтарако. Марҳамат, турецки тоза паплин. Чӣ тавре гуфтум духтарои хушрӯ, фақат доставка дорем мо. Ана баъд бо ҳаст ай 200 сомонаша. Ана ин моделиш, ина ин боша фиолетовиш 200 сомона яй духтаро. Рулонои туркира бинен хеле ба чапагиш бай кардагиян, тов додагиян. Мана 200 сомон иш. Иш 190 сом, иш 200 сом. Мана ина ям 190 сомон. ҳозир борора якта ба якта ма шумода нишон метиҳам. Бинед дигарошам. Инҷо интихоб бисёрай, хеле зиёдай. Мана ҳамаи ҳамино диден рулонан. Рулонои тоза паплинои туркӣ. Баъд ина и хушруги и гила бинен духтаро, иқа хушрӯай. Киртада бо фасон меброя. И 210 сомонай. Мана аҷоибот белмандо. Иам наму 210 сомон. Сеюм расветкаш. Аз ин аллакай ман чанд расветка шумода нишон додум. Хулас бо ҳамин навори имрӯзара ҷамъбаст мекунем духтарако. боварӣ дорум маъқултон шид. Ина кадомеш маъқул шид. Фақат скриншот кунед, дар WhatsApp ма партоен, рақамотона нависен барои доставка. Тамом, мо гирифта шумода равон мекунем. Доставчи ки мо занакай бо дили пур хоҳарои азиз метонен ки дархост кунен. Хайр, саломат бошен то наворҳои оянда.